ҳайатҳои музокираткунандаи Украина ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико рӯзи якшанбе дар Арабистони Саудӣ мулоқот карданд. Ин бахше аз талошҳои дипломатии президенти Амрико Дональд Трамп барои хотима додан ба маргбортарин низоъ дар Аврупо пас аз ҷанги дуюми ҷаҳонӣ аст. вазири дифои Украина гуфт, ки онҳо пешниҳодҳоро барои ҳифзи иншооти энергетикӣ ва зербиноҳои муҳим баррасӣ карданд. раиси ҷумҳури Украина Владимир Зеленский дар суханронии шоми якшанбе музокиротро муфид арзёбӣ кард. тими мо комилан созанда кор мекунад. мулоқот хеле муфид буд. кори ҳайатҳо давом дорад. субҳи рӯзи душанбе 24 март музокироти ҷудогонаи мақомоти Амрико ва Русия шурӯъ шуд. фиристодаи вижаи Амрико Стив Витков рӯзи якшанбе дар мусоҳиба бо Fox News дар бораи ин мулоқот ва ҳамчунин ҳамкорӣ бо Владимир Путин раиси ҷумҳури Русия барои хатми ҷанг хушбин буд. ман эҳсос мекунам, ки ӯ сулҳ мехоҳад. ман надидам, ки ӯ хостори тасарруфи тамоми Аврупо бошад. вазъият аз ҷанги дуюми ҷаҳонӣ фарқ дорад. дар давраи ҷанги дуюми ҷаҳонӣ НАТО набуд. шумо кишварҳои мусаллаҳ доред. дар ин хусус ман ба ҳарфи ӯ бовар дорам. кохи сафед мегӯяд, ки ҳадаф аз музокироти идомадор таъмини оташпаз дар баҳри Сиёҳ ва интиқоли озоди борҳо мебошад. Bloomberg News бо такя ба манобеи огоҳ аз ин тарҳ рӯзи якшанбе хабар дод, ки Иёлоти Муттаҳида умедвор аст то 20 апрел ба оташбазӣ ҳамаҷониба даст ёбад. Трамп дар охири ҳафта гуфт, ки талошҳо барои ҷилавгирӣ аз тавсеяи бештари ҷанги Украина ва Русия то андозаи таҳти назорат мебошанд. аммо сарфи назар аз тамоми тадбирҳои дипломатӣ, Русия ва Украина аз идомаи ҳамлаҳо ба хоки ҳамдигар хабар медиҳанд. рӯзи якшанбе мақомоти Украина гуфтанд, дар як ҳамлаи густурдаи ҳавопаймои бесарнишини Русия ба Киев дасти кам 3 нафар, аз ҷумла як кӯдаки 5 сола кушта шуданд. дар ҳамин ҳол мақомоти Русия гуфтанд, ки даҳҳо ҳавопаймои бесарнишини украиниро, ки самти ҷанубу ғарби ин кишварро ҳадаф гирифта буданд, сарнагун карданд. ба қавли мақомоти рус, дар ҳамлаҳо дар Ростов 1 нафар кушта шуд. нирӯҳои Русия ҳамчунон ба оҳистагӣ дар шарқи Украина, минтақае ки ба иддаои Москав зери тасарруф аст, пеш меравад.